ассалому алайкум дӯстони азиз. Инак барои шумо 9 сар моли майда пешниҳод мекунем ки 4 саруш зоидагиай тамошо кунед дӯстони азиз. 5-6 зоидагиай 5-6 зоидагиай мана тамошо кунед дӯстони азиз. 4 таи дигаш буғузай, якташ наздик то 1 ҳафтара мезояд. Дери дер то 1 ҳафтара инами кабуча мезояд, нами кабуча мезояд то 1 ҳафтара дери дер то 1 ҳафтара. Мақсад ҳафта намекаша мега. Ана 3 таи дигаш дери дер то 1 моҳ мезояд мега. Ина 5-6 зоидагиай ина барачаҳош катишонай. Я та дига хай барача зиёдтияй у мақсад хайридагӣ шай чай мақсад ҳам хелай. Ина тамошо кунед дӯстони азиз, саломатишон хурданшон ҳама тарафада кафолат ҳастай мега соҳибуш. Ҳама тарафа иншоаллоҳ қоидавиай. Ина тамошо кунед дӯстони азиз, моло ёшанд. Хеле калонсол неста, якумзой, дуюмзой ҳам хелай. Ина дӯстони азиз, то семзой будай. Ина дусоқ чори я ду таш панҷай мега. Молои калонсол нестанд, мақсад ёшанд ҳамашон. Ина дӯстони азиз, ин моло қарор дора дар ноҳияи Хӯросон, деҳаи Уяли, деҳаи Уялида. Ина наздик боша, биёед тамошо кунед, каномате наздикӣ боше мақсад биёед тамошо кунед, ай наздик маҳқул кунед молора. Даставкаш бепул, куҷое набоша мега бепул, ай ҳисоби мо даставкаш. Ина дӯстони азиз, кадоми молкун боша занг бизанед, номерошона мемонам. Нархшона мега 3550 сомонӣ. Бо ягон харидори хуб боша, суҳбат мекунем, маслиҳат мекунем, бо ягон сум дига мегзарем мега иншоаллоҳ муомила дора. Дӯстон, хурданшон тамошо кунед. Дору уколшонам кардагиай. Барошонам бад нестанд, калон шудагиай, дору уколшонам кардагиай мега. боқӣ дар амони худо бошен дӯстони азиз. Дар канали мо меҳмон бошен, обуна шуданро фаромӯш накунед. Шахсоне бошад ки мақсад хеле моли фурӯшӣ дошта бошад, дар канали мо муроҷиат кунед. Силкаш дар описание ҳастай, WhatsApp, Telegram, номероям ҳастай. иншоаллоҳ дар муддати кӯтоҳ навор мекунем, пешкаш бинандагон мекунем. Хайр дӯстони азиз, боқӣ дар амони худо бошен то наворҳои оянда.